салом бинандагони хабар-тиҷӣ, ман Абиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, имрӯз Шабнами Сурайё, сарояндаи саршиноси тоҷик, ки чанд соли охир зодрӯзашро бо ятимон таҷлил мекунад. Имрӯз 38 сола мешавад. хоҳараш Фарзонаи Хуршед, сарояндаи номдори тоҷик, дар саҳифааш навистааст, ки Сурайё бо рӯзи мавлудаш муборакбод гуфтааст. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Шабнами Сурайё, овозхони номии тоҷик, имрӯз 4 октябр зодрӯз дорад. ва чӣ хеле ки медонем мо шумо, модараш Сурайё Қосимова ва хоҳараш Фарзонаи Хуршед низ аз овозхонони шинохтаи кишвар ба шумор меоянд. Шабнам соли 2004 дар саҳнаи мусиқии Тоҷикистон пайдо шуд, аммо танҳо пас аз нашри суруди аз кудумин сафар соли 2006 миёни мардум шинохта шуд. таи солҳои 2008-2009 бо ибтикори ширкатҳои хориҷӣ фароғати 5 консерт дар Урупо, Мюнхен, Лондон, Берлин, Дюссельдорф, 3 консерт дар Канада, Монреал, Ванкувер, Торонто ва 10 консерт дар Иёлотои Муттаҳидаи Аврупо, Нью-Йорк, Лос-Анҷелес, Сан-Франсиско ва ғайраҳо барпо кардааст. соли 2014 Шабнами Сурайё сазовори ҷоизаи беҳтарин ҳунарпешаи кишварҳои форсизабон дар озмуни мусиқӣ дар шаҳри Нью-Йорк гардид. соли 2017 Шабнам дар озмуни мусиқии Daf Bama Music Award 2017, ки дар шаҳри Ҳамбурги Олмон баргузор шуд, Шабнам ширкат карда соҳиби ҷоиза шуд. То кунун албомҳои зиёдаш нашр шудааст. Шабнам Сурайё ба бархе аз овозхонони тоҷик, аз ҷумла Ҷонибек Муродов, Садриддин Наҷмиддин, Баҳроми Ғафурӣ, Шодравон Суҳроб Сафарзод, Парвина Шукруллоева ва дигарон ҳамкорӣ мекунад. Шабнам дар Эрону Афғонистон низ дастдорони бисёре дорад. Аз он хотир, ки бархе аз сурудҳои маъруфи эрониву афғониро, аз ҷумла Ёри Сабзина, То туро дидам, аз Кадомин сафар, аз Амирҷон Сабурӣ ва Шишта бошам, аз Фарҳод Дарё бозхонӣ карда ба овозхонони тоҷики афғонистонӣ Ҷовид Шариф ва Наҷиб Навобӣ ва эронӣ амрикоӣ Лайлои Фуруғар сурудҳои 12 иҷро кардааст. соли 2017 Созмони Миллати Муттаҳид Шабнами Сурайё сафири ихтиёрии СММ, ки аз ҷониби Тоҷикистон таъин намуд, то ки барои рушди барномаи СММ доир ба мубориза зидди бемории норасоии масъулияти бадан БНБМ мусоидат намояд. чанд соли охир Шабнами Сурайё зодрӯзашро дар тарабхонаҳои барҳаво, балки назди кӯдакони ятим ва беморон таҷлил мекунад. соли 2018 Шабнами Сурайё ба муносибати рӯзи зодрӯзаш ба хонаи кӯдакони рақами 2 рафта ба кӯдакони бесаробон дастархони бошукӯҳ орост ва ба онҳо пӯшок ҳадя кард. дар мусоҳибе ки ҳам Шабнами Сурайё қайд кардааст, ки мехоҳад доим дастаи саҳо дошта бошад. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи Шабнами Сурайё? Мо ҳамакаса зодрӯзашро муборакбод мегӯем ва мехоҳем, ки умри дароз, ризқи фароз дар он кас диҳад. ва шумо чӣ фикр доред? ҳатман дар комментария нависед, чунки Шабнами Сурайё хеле ҳофизи шинохтаи мо ҳаст Тоҷикистон, ки вақтҳои охир хеле ҳам бисёр ёрдам карда истодааст. Дар мана дидед, ки дар бачаҳои бесаробон чӣ қадар ёрдам карданд. Инам пулҳои консерт, ки ҳоло ёрдам карда истодаанд, хеле хуб мешавад. ин пешравӣ аст. дӯстони азиз, ҳатман лайк монед ва комментария ҳатман нависед. шумо чӣ фикр доред? Ки зодрӯзашро табрик мекунад? ҳатман нависед.